тумани ғафз бар фарози шаҳри душанбе субҳи панҷшанбеи 10 декабр сабаби фуруди изтирории 3 ҳавопаймои ширкати Сомонер дар Хуҷанд гашт, ки аз Москав, Новосибирск ва Сургут ба пойтахти Тоҷикистон парвоз мекарданд. гуфта мешавад, ки бархе аз ин ҳавопаймоҳо баъд аз чанд бор талош барои фуруд омадан маҷбур шуданд ба самти Хуҷанд ҳаракат кунанд. Юсуф Маюсуфов, сухангӯи фурудгоҳи шаҳри Хуҷанд, дар суҳбат бо Радиои Озодӣ тасдиқ кард, ки бинобар паст будани сатҳи биниш ин се ҳавопаймо ба фурудгоҳи Душанбе нишаста натавонистанд ва муваққатан ба фурудгоҳи шаҳри Хуҷанд омаданд. масъулони фурудгоҳи байналмилалии Душанбе ба Радиои Озодӣ гуфтанд, ки ин ҳавопаймоҳо баъд аз соати 10:30 ба Душанбе бармегарданд, вале дар вақти муқарраршуда ҳавопаймоҳои ширкати Сомонер аз Хуҷанд ба Душанбе парвоз накарданд. муроҷон Дадохонов, намояндаи ширкати Сомонер дар Хуҷанд, ба Радиои Озодӣ гуфт, дар се ҳавопаймо ҳудуди 500 нафар мусофирон қарор доранд ва қарор аст давоми рӯз бо навбат ба Душанбе парвоз кунанд. вай ҳамчунин афзуд, онҳоро тӯли ин чанд соати таъхири парвоз дар дохили ҳавопаймо бо маводи хӯрокаи захиравӣ таъмин карданд ва бинобар ин ба фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд нафароварданд. вале бархе мусофироне, ки дар дохили ҳавопаймоҳои Сомонер ҳастанд, инро рад карда гуфтанд ба онҳо хӯроки кофӣ надоданд. айни замон миёни шаҳрҳои Тоҷикистону Русия танҳо парвозҳои чартерӣ амал мекунанд. Сомонер ҳар рӯз аз шаҳрҳои Русия 5 парвоз ба Душанбе анҷом медиҳад. ду ширкати Русия, Уральские авиалинии ва Ютер аз Тоҷикистон ба Русия мусофир мебаранд. тоҷикистон ҳанӯз моҳи август ба ҷониби Русия изҳор дошта буд, ки омода аст бо риояи чораҳои беҳдоштӣ парвози мунтазами ҳавопаймоҳоро барқарор кунад, аммо ҷониби Русия токунун бо ишора ба вазъи ногувори эпидемиологӣ барои аз сар гирифтани парвозҳои мунтазам ризоят надодааст. фарзон муҳаммадӣ аз фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Хуҷанд. салом, агар хату хабар мехоҳед мо дорем. навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. чӣ мегузарад ва чаро? донистан фаҳмидан аст. замима ё апи моро бигиред.